тавре хабар доред, чанди пеш мо дар YouTube канали Пресса TG навори видеоеро пахш карда будем ки атрофи ҳодисае қисса мекард ки модари 4 фарзанди худро ба таври буғӣ кардан ба ҳалокат расонидааст. Ин ҳодиса 9 сентябри соли равон дар деҳаи Орёнои ноҳияи Кӯшониён рух додааст. Модари ҷавони 30 сола бо номи Назокатхон Тоирова 4 фарзанди ноболиғи худ ки 10 сола, 8 сола, 5 сола ва 1.5 сола аст, бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расонида буд. ва худи модар ҳамон рӯз ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бухтар аз ба қатл расонидани 4 фарзандаш хабар дода буд ва дар он вақт шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ба ӯ бовар накард, вале ӯ исрор кард ки 4 фарзандашро бо дасти худаш куштааст. баъди фаҳмидани ин хабар мо хабарнигорони сомонаи Пресса TG тасмим гирифтем ки барои рӯшанӣ андохтан ба ин ҳодиса ба ноҳияи Кӯшониён сафар намоем ва дар он ҷо мо бо шавҳари Назокатхон ва бо додараруси Назокатхон ки шоҳиди ҳамон ҳодиса аст суҳбат кардем ва бо модари Назокатхон низ ҳамсуҳбат шудем, вале модари ӯ гуфта буд ки ба духтараш ҷин ёр шудааст ва ё сиёҳии духтари ӯро пахш кардааст ва бо ҳамин ӯ фарзандони худро ба қатл расонидааст. ба гуфтаи модари Назокатхон ӯ фарзандонашро бо як навозиши зиёд ба воя мерасонд ва ӯ бовар надорад ки духтараш 4 набераашро кушта бошад. ба хотири он ки оё Назокатхон бемории рӯҳӣ дорад ва ё ба ӯ ҷин ёр шудааст, прокуратураи вилояти Хатлон ӯро ба беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои рӯҳии ноҳияи Рӯдакӣ фиристод. баъди ташхиси 2ҳафтаина маълум гардид ки Назокатхон дорои ягон бемории рӯҳӣ нест ва ба ӯ ҳам ҷин ёр нашудааст ва нисбати ӯ бо моддаи 104 қисми 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон айб эълон шуда парванда ба суди вилояти Хатлон ирсол гардид. айни замон аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад ва мо ба шумо низ дар наворҳои баъдӣ тафсилоти ин ҳодисаро хоҳем гуфт.